салом дӯстони азиз, бо шумо ҳастам дилҷӯи хатнун дар канали Хакер ПК. дӯстони азиз, мехоҳам барои шумо имрӯз як хабари хушера расонам. агар ки шумо омода бошед, пас меравем. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо як каналеро тавсия метем ки беҳтарин канал аст. нафароне ки дӯст медоранд соҳаи техника ва технологияро, ворид мешавем ба YouTube ва дар поиски YouTube менависонем Рамазон Каримов ва канале ки меброяд чуноне мебинед Рамазон Каримов, яъне нафаре ки беҳтарин видеоҳоро барои мо пешниҳод мекунад. бием видеоҳоша мебинем. чуноне мебинед беҳтарин видеоҳо дар инҷа ҳастай. метавонед аз инҷо взломни версияи программаҳоро дастрас кунед ва дилхоҳ видеое ки шумо мехоҳед барои шумо пешниҳод мекунад. яъне ҳар як видеое ки мекунад ба хоси дили подписчикошай якҷоя ворид мешавем ба ҳамин канал ва дар каналаш обуна мешем ва кадом видеоеро ки мехоҳем дар комментария менависем ва ин бародармо барои мо видеоро пешниҳод мекунад.